дар ҳақиқат аллакай аз либос низ маълум аст ки дар ҳақиқат нафаре ки меҳнати сахтро душворо карда метавонад аллакай маълум аст аз либос пӯшидан аст аз чиндани пахта. Чанд килограмм шуд аллакай? ба рости ман намедонам чанд килограмм шуд, мана ин қадар шуд. акнун агар рости гапро гӯям, бобои азизи ман Нурмуҳаммад Холматов ҳамчун сароянда низ камтар бинандагон шинохтанд. Бобои ман соли 77 буд ки агрономи хизматнишондодии ҷумҳурии Тоҷикистон ба унвон сазовор шуданд ва як аз гуфтам мумкин аст ки дар ҷумҳурӣ имрӯз хизмати худро гуфтам мумкин аст ки дар пахтакорӣ бобои ман аллакай яке аз пешрафтҳо буданд ва ман низ кӯшиш карда истодам ки ба як коре ки даст мезанем бояд ки аз сахти дил бошад ва ман имрӯз кӯшиш кардам ки то охири барнома чӣ қадар ки бошад мечинем ва инро дар назди тарозу мебинем ва лекин бовар кунед ки рӯзҳое ки хурд будам, рӯзҳое ки ҳоло дар вақти мактаб хонӣ буд, он рӯзҳо ба ёдам омада истодааст ки чӣ қадар бо дӯстон шавқовару як рӯзҳои фаромӯшнашаванда буд. Бо Нозимҷон ки мо дар як мактаб гуфтам мумкин аст қариб ки ҳамсиниф будем, мо фақат ки дар як сол хонда ҳастем ва дар он ҷо ки саргузаштҳо буд ба ёд омада истодааст ва имрӯз низ ман шод аз он ҳастам ки бо дар аҳли бо кормандон бо мумкин аст ки ҳамкорон имрӯз дар пахта ҳастам, шод ҳастам ва ба ҳама барори кор хон ҳастам. Саломат бошед Абдураҳмонҷон. Хуб, тамошобинони азиз нафароне ки махсусан лаза моро тамошо карда истодан, мо мегӯем дар майдони пахта растем, дар чидани пахта бо сарояндагони тоҷики беҳтарин сарояндагон ҳастанд дар пахта ҳастанд. Ин лаза дӯстон